аз ҳамин сабаб рости тамоман ки ман дар ин бора қариб ки буд вақтое ки буд бисёриҳо савол медоданд ки ту фикр дорӣ ки чӣ кор мекунӣ бо ин пул. Рости ман қариб ки дар ин бора фикр намекардам, тамоман фикр намекардам. Шояд касе бовар кунад, шояд не, лекин ман фикр намекардам. Албатта меояд ягон вақт меояд фикр ҳамин дастар, лекин бисёртар ман фақат фикр мекардам ки чӣ хел ман камарбандро гирифта ба ватан омадастам. Ана минро бисёртар фикр мекардам. Рости ман қариб 11-0 будам, ягон шӯҳрату ягон чиз номи хуб мақсад пайдо накарда будам дар худи Тоҷикистон, қариб ки намешнохтам. баъдан дидам ки мардум дида истоданд, мардум чиз кардан, яъне бо як дастгирии худ аз ҳар тараф лоиқ ба хотири чизӣ, албатта меҳри ватандӯстӣ бозам зиёд шуд. баъд барои ман дар ҷои аввал чӣ хел ки пул буд, ин ҳадаф аз байн рафт. Ҳадаф фақат ки ман бояд амро чиз кунам, ман бояд камарбандро гирам ва чемпиони ҳамин ширкат шавам, ки то ин ки миллати худро дар он арса мақсад муаррифӣ кунам. аз ҳамин сабаб